Ассалому алейкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дӯстон, аллакай имрӯз, яъне рӯзи 23 октябр, дар Абудаби турнири Road to UFC баргузор мегардад, ки дар он варзигари тоҷик Самандар Муродов баромад мекунад. Ва агар ки Самандар Муродов дар ин муҳориба ғолиб шава, пас имконият пайдо мекунад ки бо ташкилоти UFC шартнома бандад. дар ин навор мо ба шумо маълумот медиҳем ки дар куҷо ва соати чанд шумо пахши мустақими ин турнирро тамошо карда метавонед. моро бо лайк ва комментария дастгирӣ кунед. мо боша наворро оғоз мекунем. инак дӯстон, имрӯз дар Абудаби турнири Road to UFC, яъне роҳ ба UFC баргузор мегардад, ки дар он 5 муҳориба мешавад. дар ин турнир варзигари бебохти тоҷик Самандар Муродов бо рекорди 7-0 дар октагон бо варзигари бразилӣ Жиан Сикуэра бо рекорди 19-4 вохоҳад хӯрд. шаби гузашта ҷангваро муҳорибаи рӯбарӯ гузаронданд ва бояд қайд кард ки Самандар Муродов вазни даркориро карда тавонист. ана рақиби ӯ Жиан Сикуэра боша вазни даркориро карда натавонист. аз ҳамин сабаб якчанд фоизи маблағи худро ба Самандар Муродов медиҳад, чунки Самандар розӣ шуд ки ба ин муҳориба барояд. бояд гуфт ки ин турнир барои роҳ ба UFC мешавад ва ғолибони ин турнир имконият пайдо мекунанд ки бо ташкилоти UFC шартнома банданд ва шояд ки дар ин турнир худи президенти UFC Дана Вайт ҳузур кунад ва ҳамаи ин муҳорибаҳоро тамошо кунад. барои ҳамин дӯстон, ин муҳориба барои варзигари тоҷик Самандар Муродов ва барои ҳамаи мухлисони MMA тоҷик хеле муҳим аст ва мо ба Самандар барор мехоҳем ва ба ғалабаи ӯ боварӣ дорем. турнир аз соати 16:00 ба вақти Москва ва 18:00 ба вақти душанбе оғоз мегардад ва муҳорибаи Самандар Муродов зидди Жиан Сикуэра аввалин муҳорибаи турнир хоҳад шуд. акнун дӯстон, мегзарем ба қисми асосии навор, дар куҷо ин муҳорибаро тамошо карда мешавад. ин турнирро танҳо телеканали UFC Fight Pass нишон медиҳад, ки як моҳапули UFC Fight Pass 399 рубле меистад. дӯстон, агар шумо дар як хона ё ки дар як ҷо якчанд нафар бошен, пас метавонед 10, 20, 30 ё 50 рубли ҷамъ карда дар UFC Pass бе ягон проблема ин турнирро тамошо кунед. ана шахсоне ки бепул тамошо кардан мехоҳанд, пас мо барои шумо ссилкаи бепул омода мекунем ва онро дар телеграм канали худ Паҳлавон Теҷа мегузорем. дар телеграм канали мо аллакай аз 30,000 одам зиёд обуна шудааст ва шумо низ обуна шавед. ҳамчунин мо дар инстаграми худ пахши мустақими ин муҳорибаро сар медиҳем. барои ҳамин дӯстон дар телеграми мо обуна шавед. ҳамаи ссилкаҳои даркорӣ ва ҳамчунин ссилкаи инстаграми худро дар телеграм канал мегузорем. ва боз дӯстон, баъди турнир муҳорибаи пурраро дар телеграм канали худ Паҳлавон Теҷа мегузорем. барои ҳамин дӯстон дар телеграм канали мо обуна шавед. ҳамчунин мо дарҳол баъди муҳориба абзори ин муҳорибаро дар YouTube канали худ пешкаш шумо мекунем. барои ҳамин дӯстон дар наворҳои навбатӣ вомехӯрем. хонободу сарбаланд бошед.